аксари тамошобинон баронанд ки ҳунарманд, актриса, сароянда аслан инсонҳое ҳастанд ки ҳаёти хушбахтона доранд. лекин на ҳамеша мо аз ҳаёти паси пардагии ҳунармандон огоҳ ҳастем. онҳо низ мисли инсонҳои оддӣ ва содда зиндагӣ доранд, оила доранд, муаммо доранд ва ба бисёр мушкилиҳо дучор шудаанд. имрӯз мо аз ҳаёти пурмоҷаро ва бисёр ҳам ғамангезу аз ҳаёти хушбахтонаи яке аз ҳунармандони асил ва сарояндаи бисёр ҳам ширасадо Озода Аҳатова суҳбат мекунем. дар барномаи фурсати гап аз лаҳзаҳои бисёр бади ҳаёти Озода Аҳатова ва аз лаҳзаҳои бисёр хушу хушбахтии ӯ бароятон маълумот пешниҳод мекунем. бо мо бошед. дӯстони азиз, ҳозир ман ба Озода Аҳатова занг задам ва гуфтанд ки меоянд. ана худашон омада. ассалому алайкум. дӯстони азиз, тамошобинони арҷманд, то ҷое ки мо иттилоъ дорем, Озода Аҳатова аз Панҷакент, аз Зарафшон, яъне аз минтақаи Зарафшон ҳастанд ва ман агар шумо розӣ бошед, шуморо ба гӯшаи таърихии ҳамин минтақа, яъне Зарафшон мебарам. хуб, ба ҷонам. ва идоми суҳбатамо дар ҳамон кунҷи таърих мешавад. хуб. фикрам ба шумо ҳамон шаҳрҳои таърихии Панҷакент рафтагӣ ҳастед. Сараз, Панҷакенти қадим, Мазори Шарифа. бале. Шумо рафтагӣ ҳастед албатта. албатта рафтагӣ. дар ҳамин гӯша, яъне дар гӯшаи таърихи халқи тоҷик ки ин аз ҳамин нуқта сар мешавад, навишта шудааст: Саразм оғози тамаддуни халқи тоҷик. шумо боре дар Сараз будед? бале. рости гап, ман фахр мекунам ки ман худам зодаи Панҷакент. бо медонед унҷа ғайр аз Саразм Мазори Шариф ҳаст, Ҳафткӯл, ҷойҳои таърихиш хеле зиёд. ва рости гап, вақти кӯдакӣ ман ҳамроҳи ҳамсинфонам бисёртар ба Мазори Шариф мерафтем. онҷо қадамгоҳи пайғамбара мо ҳамчун дарс муаллима мебурданд. баъде ки калон шудем, шумо ба фикрам хабаратон ҳаст, ман кӯдакӣ ними кӯдакиам дар Тоҷикистон ва ними кӯдакиам дар шаҳри Тошкент гузаштагӣ. хабарам нест. яъне шумо давраи кӯдакии шумо дар Тошкент ҳам гузаштааст. яъне онҷо чаро рафтед? падар модар ягон кор рафта, барои кор рафтанд? модарам аз Тошкент ҳастанд ва хешу табори онҳо дар ҳамон ҷо. ва ман бисёртар тағом фарзанди духтар надоштам ва ман худам ширхӯрда. чӣ хел мегӯяд? яъне шири модар неву шири? бале, шири янгама хӯрдагӣ. вақти модарам бемор мешавад, ҳамун тағоямро занаш ба ман шир медиҳад. яъне ҳамсони он ки шумо ҳам фарзанди модар падар ҳастед ва ҳам фарзанди тағо ҳам ҳастед. аз сабаби ҳамин бошад, намедонам, меҳрам дигар хел буд ва бисёртар мехостам вақтамро дар он ҷо гузорам. ғайр аз ин, ман дар он ҷо бо дигар касбам омӯхтагӣ, хай ина бад мегӯем. баъди калон шудам, падарам бисёртар ба Саразм меоварда. ҳозир хабаратон бошад, он ҷо осорхонаҳои бисёр зебо дорад. ба наздикӣ соли чанд як дарвозаи бисёр бузург сохтанд. тамоман як ҷойҳое ки бояд маҳфуз нигаҳ дошта шавад, эҳтиёт карда шавад, онҷо масалан болопӯшҳо сохтанд. бисёр ин ёдгорӣ чӣ карда мешавад? эҳтиёт карда мешавад. яъне маънияш он аст ки шумо сафар кардаед. сафар кардаем ва сабаби сафар кардани ман ин фарзанди ман мебошад. писарчаи ман бисёр ҷойҳои ҳамин таърихи тамошо карданро дӯст медорад. то фарзандатон шудан шумо ба Сараз нарафта будед?
шояд рафтагӣ ёдам ба нест. Не, дар хотирам нест. лекин мазори шариф рафтагим ёдам ба ҳаст. мана ҳамин хиштҳое ки ҳоло мебинем аз ҳараз меёфт шудааст. хишти хом, сангҳое ки барои сохтани ин ё он олот истифода бурда мешавад. ва аслан шумо таърихро дӯст медоред? фанни таърихро аз замони мактабхона? дӯст медорам ва хандаовар лаҳзаҳоям ҳаст ки гуфта намешавад. чаро? аз кадом ҷиҳат хандаовар? аз он ки ба дарс хеле хуб тайёрӣ медидед ё ки ба дарс хуб тайёр намешед? нақлҳои муаллимам ҳамин хел нақл мекарданд ки мо бай нақлашона охираш механдидем. барои он ки ҳамин хел мефаҳмонданд ки мо ба ки вай давр чӣ хел одамо гӯшт набудагӣ, масалан алоб набудагӣ, сангкати. барои мо кӯдако вай чиз як наход мегуфтем. ҳозиран акнун вақте ки рафта мебинем ҳамон дарсҳо ёдамо мебиёд. кам кам бошадан барои худамо гирифтагӣ. хеле хуб ки муаллими таърихи шумо бо мисолҳои оддӣ тавонистанд ки мавзӯи фанни таърихро ба шумо хуб омӯзонанд. ва дар маҷмӯъ чунон ки дар ин гӯша, яъне дар ин гӯшаи саразм мана бозёфтҳо инҷо ҳаст, китобҳои нашршуда, асарҳои нашршуда ва дар маҷмӯъ агар бигирем шумо аз он ки аз ҳамин минтақаву аз ҳамин сарзамин ҳастед ифтихор мекунед. бале, чаро не? ва эҳсос мекунед ки ҳамин хоки зарафшон, хоки Панҷакент ҳунарпарвар аст. ту шумо ба ҳунар омаданатонам аз ҳамин чиз маншаъ мегирад. албатта ман фикр мекунам ки агар ман дар дигар ҷо, масалан дар шаҳри Тошкент таваллуд мешудам ва падару модарам аз он ҷо кӯчида омадагӣ ба Тоҷикистон, ҳоли ман набудам, бародарам ва апам будагӣ. ман мегӯям аям ба модарам ба ки шояд шумо агар намеомадед ман озода намешудам. хайрият ки омадед Тоҷикистон ба ю ман ҳамин касбро интихоб кардам. ҳамин хел муаллимам буданд, дарси адабиёт дарс мегузаштанд. он кас аз ман дарси адабиёт намепурсиданд. фақат мегуфтанд ки ту бояд актриса шавӣ. ҳайрон мешудам. он кас ҳамон чизро ман ба дидагие, ман худам ин чиза эҳсос кардагӣ не. аз хурдӣ ягон намедонам будааст ми дар вуҷуд ёфтагӣ аст. баъд ҳар боре мегуфтанд ки ту бояд аз ҳамон китобое ки ман туба метиям хонда натӣ. манами ҳамсинфоят катӣ як саҳна гузор. ва ман туба ҳам ба ҳота мемонам, ҳам экзамин ба ҳам ту мегузаронам. дӯстони азиз, мо идомаи суҳбатамонро бо Озода дар як дар курсиҳои бисёр ҳам хуб мегзаронем. аз мавҷи мо дур наравед, бо мо бошед ва мо албатта дар идома аз давраи бачагӣ, давраи наврасӣ чӣ гуна ба ҳунар омадану аввалин сурудҳо, эҳсосот, ғам, гирия, андӯҳ ба шумо маълумот медиҳем. бо мо бошед. дӯстони азиз, барномаи фурсати гап идома дорад ва мо чуноне ки медонед бо ҳунарманд Озода Аҳадова суҳбат карда истодем ва чанде пеш дар бораи кӯдакиашон, дар бораи наврасияшон, дар бораи мактабхонаашон ҳарф заданд ва дар идомаи суҳбат ман мехоҳам аз шумо пурсам ки Озода ба кадом фанҳо бештар шавқатон буд? кадом фанҳоро бештар хубтар мехондед? бисёртар фанҳои забони русӣ, баъд санъат, меҳнат, ҳамин фанҳоро дӯст медоштам. рости гап худама таъриф намекунам. дигар фанҳо барои бояд иштирок кунам, иштирок мекардам. масалан математика дӯст намедоштед? Не, дӯст намедоштам. муаллима алга имрӯз контролли гӯн ман ҳаракат мекардам ки ягон ҷо буравам. намедонам чӣ ба. хай шумурда метавонам, ҳама чиза медонам ку. хай программи мактаба медонед. баъд аз ки коллеҷ омадам, вай дарси мактаб ҳичӣ будааст гуфтам. чӣ хеле ки амин дар оғози суҳбат гуфтед, як устодатон дар шумо, яъне дар ҷавҳари шумо ҳамон ҳунарро шинохтаанд ва инро шумо пас аз чанд сол фаҳмидед ки бале дар шумо ҳамон чӣ ҳаст, яъне ҳунар ҳаст? баъд аз
хатми синфи 9 ман ба коллеҷи санъат омадам. баъд 2 сол шашмақом бахондам. баъд аз 2 сол эстрадный отдел кушода шуд, ҳамунҷа бигузаштам. дар он ҷо нутқи саҳна дарс мегузаштем. устод Умар Алиевич, ҳамон устоди мана мактаба дарс медодаги гапашона гуфтанд. баъд дарсашон бениҳоят манба маъқул буд. хел дарси математика ба чӣ хел хобатон барад, ин ба хоб намебурд. шавқовар дарс мегузашт. баъд ҳама хел вақт гузашт. муаллим як рӯз гуфтанд ки озода якта режиссёр омадагӣ буд ҳаминҷа ба ё Москва ба мехонд. кори дипломиша бояд театри Камоли Хуҷандӣ бикунад. манам хестаму гуфтам ки роли асосӣ бошад, майлаш, чаро не? баъд хандидан, оҳ ту гуфтан барои чи аз майдаш сар намекунӣ? хай ҳама хел хостосем гуфтам. баъд ҳай режиссёр омад, Қурбон Бобоҷонов, мана дидан. пеш аз шумо якчанд нафар духтарое дидем, лекин шумо ҳамин дидеду қабул кардед. ҳатто ҳамин атроф будаги актёрҳо катиам худи як 10 сол пеш ман онҳоро мешинохтагӣ бар ин суҳбат кардам ва ҳамин хел ман қадамома театр ба гузоштам. кадом намоиш буд он намоиш? намоиши ҷавонии Мушфиқӣ, нақши Қумрӣ. ҷавонии Мушфиқӣ бениҳоят бисёр як намоиши ҳам аҷибу ҳам як намоише ки дар паси ҳар як ҳазл як панд асту як дард ҳасту. ба шумо ин мушкил наафтод аввалин коратон дар театр, чун шумо не таҷриба надоштед? таҷриба мушкил наафтод. барои медонед чӣ? барои нахондагими актрисагӣ ба агар хонед, актрисагия худаша як ваёш аст, роҳҳош аст. роҳҳои хитрист мегӯяд тоҷикӣ ба чӣ бошад? рост як ҳилаҳош аст. анамон ҳилаҳоя ман намедонистаму он чӣ ки режиссёр ба ман фаҳмонд, ман ҳамон чиза ҳис карда саҳна ба зиндагӣ кардан хостам ва дарди ҳамон қумриро худам ба эҳсос кардам. аз ҳамин сабаб ман ба осон шудагӣ буд ин чиз ва то ҳол дар дигар нақшҳоям ман намехоҳам бозӣ кардан, мехоҳам зиндагӣ кунам. чунки ҳам ту ба нигоҳ кунедам аз мо саҳна ба бозӣ намекунанду не ки ҳаёт ба бисёр нақшҳои беҳтарина меофаридагӣ одамо пайдо шудагӣ ки он нақша мо бозида наметонем дар саҳна. як нафаре ҳам гуфтааст ки зиндагии ин театр ва мо ҳунарманд. бале шумо бисёр хуб гуфтед. ва ҳисоб кардед дар чанд намоиш нақш бозӣ кардед? медонед ҳисобаш ҳаст? ҳаст 15-20 зиёд ба фикрам. чанд сол дар театр будед? қариб 11 сол. 12 сол рафтам. биёед дар мавриди он суҳбат мекунем ки чаро рафтед? чун намоишҳое ки шумо бозӣ мекардед мо ҳамчун тамошобин масалан ба ҳам намоишҳо рафтагӣ ҳастем мебинем. шумо чуноне ки худатон гуфтед ҳамон ҳила не балки ба таври реалӣ зиндагӣ мекардед, яъне шумо ҷое ки лозим аст зиёд бозӣ намекардед, ҳаракатҳои зиёд набуд, яъне ҳама ҳаракатҳои дасту сухану овозу ҳамаш дар ҷояш буд. чаро рафтед? чӣ шуд? сабаб хеле зиёд. мо ҷавон, мо як дил дорем ки ман худам як дили нозук дорам, намедонам дигарое, лекин ман дилам нозук, тез хафа мешам. вақте ки мана меҳнатама қадр намекунанд, аз пушти ман ҳар хел сухано мегӯянд. муаллима Исоева як гапашон ҳаст, майдон аз далерон мегӯянд. ин гапашон дуруст, лекин вақте ки шумои баданатон ба ҳар бори хор халидан мегирад, онҷо яро мешад, дард мекунад, шумо мегӯед ки мон бар сари ҳамин ман мебуравам. яъне аз ин
гуфтаҳо маълум мешавад, ки дар паси ин гуфтаҳо дар паси саҳна дар он ҳуҷраҳое ки ҳунармандон кору тамрин мекунанд хеле чизҳо мегузарад. аз оне ки тамошобин омада дар саҳна бисёр як намоиш тамошо карда меравад, дар паси он намоиш хеле гапу хеле коре ҳаст. бале, медонед чӣ фикр кардам? чӣ хел ман 10 сол тоқат кардам. 10 сол ман майдон аз далерон ҳамчун далер онҳо кати кор кардам ва ман ба онҳо мегуфтам ки ман шумоҳон кати конкуренсия надорам. ман вақте ки саҳнаба мебурам худама дигар хел ҳис мекунам, савук мешам. ин барои ман рақобат не, ин барои ман як намедонам чӣ хелин эҳсосот ки ин чиза фаҳмонда намешавад. лекин медонед ми чӣ? ба ҳамон нафаро ман миннатдории худамро баён мекунам. барои чӣ? мана ҳамин хел карданд ки бо ман зӯртар шудам. онҳо хостанд ки ҳамон чоҳ ба ман фурӯ равам, лекин ман вай чоҳ ба фурӯ рафта натонистам. вай чоҳ ба худошон фурӯ рафтанд. озода мо метавонем гӯем ки онҳо кӣ ҳастанд? чанд нафар ҳастанд ва наметарсем? не, ман наметарсам. вай одам худашам медонад кӣ будагиша. ва як нафар ҳамая қӯпал карда нагӯм бозӣ медоронад. ман бисёр эҳтиром мекардам. мо нону намак шудагӣ. мо бисёр апушти якта роли охирон дар нақше ки муаллима намоиш мондан хазони таги по, шояд шумо дидагӣ бошед. сабаб шуд ҳамин намоиш. пеш аз ин намоишҳоям ҳамин хел ҳолат шудагӣ, ман содда, ман ҷавонӣ карда аҳамият додагӣ не ин чизба. сол аз сол одам калон мешад. сол аз сол одам мефаҳмидааст ки гап дар куҷо, барои чӣ ин хел шудааст, барои чӣ қадри ман, меҳнати ман таги по. баъд аз ҳамин намоиш ман чашмонам кушода шуду ва гуфтам ки бояд ман равам. нафаре ки бигзор хай номашро нагӯем, лекин нафаре ки шумо мегӯед ӯ дублёри шумо буд, яъне зан аст? бале, зан ҳаст, дублёри ман буд. ҳама медонад ки будагиша, чӣ будагиша, лекин ман аз он одам хафа не. ман наоборот вай одам ба ташаккур мегӯям ки ҳамин ҳолат ба овард мана. хуб, инҷо як чизе гуфтед. шумо гуфтед ки ман ташаккур мегӯям ба ҳамин шахс ки барои пурзур шудани ман кӯмак кард. яъне шумо кадом қисмати эҷодиёти хешро мегӯед? яъне шумо аз кадом ҷиҳат пурқувват шудед? баъд аз театр бурафтан мо 3 филм сабт кардем, 4 то клип сабт кардем. хай бетӯй намешад, тӯйҳо қатор шуд, шукри худо. вақте ки ман театрба будам, дар ҳамон косача будам. шабу рӯз театрба будам ман. абад аст ки вайҳо аз пушти рол мана тела кардан дигар ҷоба, ман кушод шудаму ҳаво нафас гирифтам. бедор шудам. бовар кунед, ман гуфтам мана зиндагӣ, мана ҳаёт. зиндагим раҳ рафт. якта ойлик ба нигоҳ карда нашиштам мақсад. то вая ман аз ин моҳ то ин моҳ маоша мепоидам. ё ки қарз бошад, маоша гирифта қарз ба медодам. худатон медонед маошамо чӣ хел. ҷаноби олӣ якта гап доранд ки ҷавоноя дастгирӣ кунедон. ана ҳамон дастгирия ман аз баъзе устодо надидам. баъди медонед кай? баъди Қурбон Бобоҷонов аз театр рафтан. ман бисёр азоб кашидам. баъди Қурбон Бобоҷонов аз театр бурафтан, на танҳо ман, бисёр актёрҳои театр азоб кашид. якта ман якчандта актёрҳо аз театр бурафтаги ҷавоно. аз сабаби чӣ? аз сабаби мана хел ҳама гурӯҳҳои махсуси худашон доранд. бале, чӣ дар кор? театр аншлаг мешуд вақти Қурбон Бобоҷонов. ба ман пеш аз Қурбон Бобоҷонова намедонам. барзу дигар аз Тошканд режиссёрҳое таклиф кардаги буданд. Олимҷон Солиев донедагар омада намоиш гузоштаги буданд. роҳат мекардам ман. ҳамту намоиши нав мегуфтам, рафта мешитам ки ҳар як
намоиш мо медонед чӣ хел мегузашт, адабиёт барӣ мегузашт. яъне мардуми зиёд меомаданд? Мардуми зиёд ҳам меомаданд. намоишҳо бисёр мешуд, консертҳо мешуд дар театр. хайр, худо насиб карда бошад ҳамихел рӯз ба мерасидагӣ бошем. Ки боз яъне шумо ният доред? Бале, албатта ният дорам, чунки ман худам 16 сола будам театр барафтам. ман театр ба калон шудам, аз нав тавлид шудам, гӯмам хато намекунам. ман бисёр зих мешам ҳамин ки ман барои чӣ ман намехостам. ман ояндама дар театр дигар хел медидаму дигар хел карда мондам. ҳеҷ гап не, сабр мекунем, нағз мешавад. хумори саҳна мегирад? бале, чаро не. мегирад. таклифам карданд. шумо ба нагуфтамам, баъд аз театр рафтан мо 1-3 моҳ ба дигар давлат рафтем. ҳамихел шуд ки рафтем ҳамун дигар давлат ба гуфтем ки дигар намебиёем. вақте ки унҷо рафтем одам дигар хел мешудааст, бо идеяҳои дигар хел, фикрҳои дигар хел меомадааст. 3 моҳ дам гирифтему омадем бо. баъд бо аз нав кора сар кардем. дилам ҳамин хел дар мекунад ки баъзи шабҳарам ба мегӯям ки ё театри ҷуз ба кор бадаромӣ. барои чӣ режиссёрот банд намекунанд? хел ҳамкорӣ ба таклиф кунанд мешад ку. муаллима Исоевая дидам, роҳба. биё озода театр ба ҷои ту холӣ гуфта. як бор не, як чанд бор вохӯрдам, як чанд бор мана таклиф кардам. лекин охирон бор гуфтам ки муаллимаҷон, ман сухани шумои замин ба монда наметонам. дилам гум мезанад. лекин ман мерам, бо ҳамон ҳолат, бо ҳамон одамҳо такрор мешавад. ҳоли вақт саташ мебиёд ҳамон одамҳое ки мана апуштам хеста гап зада натавонист, алиш мешавад, баъд ман мерам. ғайр аз вай актриса дигар одамҳоям буд, метавонист ки хеста гӯд ки ҳӯй ин фалон сола коргар, ин фалонта нақшҳо бозӣ кардагӣ, қадраш нестми, чӣ гап шудост? ҳар як режиссёр бояд актрисаи худашро тарафаша гирифт, бале, ҳимоя карда тонад. ин хел ҳолат нашуд. ман якта худам мобайни 200 чандта коргар ба мондам. ҳеҷ кас хеста гап назад. хуб, филм, дар филм нақш офаридан ба шумо кайфияти ҳамон театрро метавонад дода бошад, ё ин ки метавонад ҳамон завқ боз такмил ёбад, изофа шавад? филм дигар. филм тамоман дигар эҳсосост. филма кайфияташ дигар. филма ҳамон гурӯҳҳо ҳастку, ҳамон кор мекунед, анамон одамҳо дигар. ҳис мекунед худато. шумо ба чӣ хел муомила мекунанд, актрисашона чӣ хел эҳтиёт мекунанд, чӣ хел аз паяш мешаванд. театр бехе не. театрро шумо корманди ҳамин театр? корманди театр ку, мега хоҳӣ нахоҳӣ мекунӣ. А филм дигар хел. як чандта кадр гиранам, шумо монда шудагитона эҳсос намекунед. мана худато медонед, Акмалҷон ҳамон дуд кард, ман чӣ хел ҳолат ба будаму. яъне дар филми ҷанг бадбахтӣ, охирин филми шумо, бале, охирин ҷанг бадбахтӣ, ки коргардони ҳамин филмро ман бар уҳда дорам, Озода Аҳатова дар ҳамин филм яке аз нақшҳои асосиро мебозиданд, яъне нақши завҷаи қаҳрамони асосӣ. ва якум рӯз омаданду гуфтанд ки бачаҳо, ман аллергия дорам, ман ба дуд аллергия дорам. лекин мо бераҳмона дуд кардем. бераҳмона. биниҳо маҳкам мешуд. хай одат кардем. ба ҳамин нигоҳ накарда, дар охир Озода ба дуди исриқу дигар дудҳо одат кардан. 1 сол ба мерасад. ва ҳатто ҳазм ҳам мекардем ки ҳамин дуд
дигар ҳамаи мо як сол бемор намешем, касал намешем, чунки тамоман ба таври лозима ҳамон дуди 1000 испандро гирифтем. хуб, филми паймон дар ёдам ҳаст ки шумо дар яке аз нақшҳои асосӣ бозӣ мекардед ва як саҳнаи бисёр вазнин ҳам дошт ки шуморо ба қатл мерасонанд. Мекушанд. Шумо мекушанд дар ҳамон аквариум гӯем, зарфи моҳигирӣ. ман хеле хуб дар ёд дорам барои пайдо кардани ҳамин зарф зиёда аз 2 рӯз давидем. ҳамчун директори филм ман фаъолият мекардам, пайдо кардан натавонистем ва назди як мӯйсафеде рафтем ки ӯ шиша мебурад ва ман гуфтам ки ба мо ҳам хеле аквариум лозим аст ва ҳисоби китоб карданд ва гуфтанд ки агар чанд намуди оинае ки агар мо инҷо пайванд карда диҳем ва об дарояд агар мекафад. хуллас он мард ҳоло мушаххасан дар ёдам нест чӣ ном доранд, хонашон рафтанд, аквариуми худ ки моҳиҳо доштанд, аквариум дар сатилҳо моҳиҳоро андохтанд, оби аквариумро холӣ карданд, келинҳояшон шуштанд, танҳо ба хотири як ҳамагӣ чанд сония кадр. ва биёед дар бораи он суҳбат мекунем, ҳамагӣ дар чанд сония шумо чӣ қадар азоб кашидед? рости гап азоб кашидагӣ ман ҳис накардам, чӣ хел ки ҳоле гуфтам ки ман бениҳоят дӯст медорам. лекин воқеан эҳсос мешуд ки шумо нафасгир мешудед дар зери об. нафасам мегирифт. медонед баъди сабт ман як ҳафта беморштиқо рафтам. моҳи феврал буд. бале, моҳи феврал буд. манам хел ларзидам. устод Қурбон Собир адёлое оварда додан ки эй вайша ина бинед ки худашон мана мекушад. паси саҳна бу мо чихе меҳрубон. шумо эҳтиёт мекунед. бале. ин эҳсосота фаҳмондан бисёр қиин. бисёр мушкил. хай нафас мегирад. ҳозир мемурам фикр кардам, сали воҳима зер мекардам, лекин ҳаминҷа ба ҳаст ки ин филм. ҳозир инҷо намекушад. ҳозир халос мешид. хай мана лекин бисёр як саҳнаи аҷоиб буд. бисёр як саҳнаи ҳассос ва саҳнае ки тамоми тамошобинон бо чӣ гӯем як эҳсоси баланд онро қабул карданд. ҳамин саҳна буд. хуб, озода биёед дар атрофи он суҳбат мекунем ки шумо ба хондан, яъне ба суруд хондан кай рағбат пайдо кардед, кай оғоз намудед корро дар ин самт? ман замоне намедонам, нав донишгоҳро тамом карда будем, нав ба кор оғоз намуда будем ки як суруди русӣ душабайна тамоми ҷо паҳн шуд. ҳар ҷое мерафтем ҳамин суруд хонда мешуд. панҷшанбе ҳар нуқтаи дискфурӯшӣ мерафтем, ҳамин сурудро мехонда. дар интернет ҳама ҳамин сурудро гӯш мекард. биёед аз таърихи ҳамин суруд оғоз мекунем. ин суруд ман чихе ки гуфтам Тошканд ба бисёр рафта мебиём. бародарам худашон ҳамон вақт санъат кити ҳозир ин касбашона парофтагӣ машғули ҳамин санъаткоро кити мешитанд, мехестанд. баъд гуфтанд ки ҳамин чиза ту сарой. гуфтам чӣ хел мешавад? хай барои худат. ту клип накун, ту ягон кор накун, барои худат. майлаш гуфтам. баъд хай омадем, хуҷанда сабт кардем. ин чиз дасти Азим Ҳикматуллоев ҳоли кора на сар кардосагӣ буд. ҳоли бисёр клип сабт намекард. вай вақт ман ассотсиатсия кедр донидагар медонам. ана ҳамоно ки ҳамкорӣ кардосагӣ будам масъалаи реклама ба. баъд рекламаи амрӯз сабт кардему соати 4 буд. Азим занг зада гуфт ки мерем ҳозир амина сабт мекунем. ман гуфтам о чӣ хел ман анҷомаи кӯчагӣ кати эш шудан мегирад, як сабт кунем. чӣ хел мешавад охе? хай розӣ кард. хай мошин ёфтем, рафтем Чкалсква. таваккал ҷо ёфтем. ҳозир онҷо бисёр зебо шудагӣ арӯиш навидам. сабт кардем. як шаба Азимҷон корашона беҳад дӯст медоштанд. сабт карда додан ҳамон вақт. ҳозир телефон ба ҷавоб наметиҳанд. баъд аз вай клип баромадан ҳам ман чи успех
гирифтам, машҳур шудам. Ҳам Азимҷон. Вақте ки ба ман занг мешуд, Тошканба сабт кардедми? Не, Азимба сабт кардам. Не, Азимба сабт кардам. Азимҷон, Ҳикматуллоев, ки моро хуб нағз мешиносед, мо ҳамдигарро хуб нағз мешиносем, як хоҳиш. Телефон ба ҷавоб дед. ҳатман ба Озода занг занед ва гӯед ки Озода чӣ мехоҳанд, зеро шумо ҳарду якҷоба корро оғоз кардед ва оғози таблиғи шумо ҳам ин Озода буданд, мо нафаҳмидем. Бо ҳарду аз Панҷакент ҳастем охи. Он кас паридан ба дигар тараф, хай майлаш нагӯ. Ҳамин хел шуда, ҳамин суруд баромад. Что делать мне, душа больна, не может сердце без тебя. Любовь моя, неужто ты другому сердце не дала? Ман хабарам нест рости гап. Ин студия Баракат медиа шунидагӣ бошед. YouTube ба партофтагӣ. Вай вақт мана одноклассникем буд, тамом. Баъд занг мезанам баъд аз як моҳ. Мегӯянд ки Озода табрик шумоя. Барои чӣ? 1 миллион просмотр шуд. Вай вақт ба на Инстаграм буд, на Фейсбук буд. Ҳозир бинед 1 миллион не, 300,000 та шавад, ҳамо воҳима. Хелак дурни қавсча ба гирифта мемонанд. 1 миллион дар ҳамон замон, 1 миллион ин хеле як шумораи зиёд буд. Бале. яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки як чизе ки дар фикр буд ба таври таҷлӣ сохта шуд ва хеле маъруфияти зиёд пайдо кард. То имрӯз гӯш мекунанд мардум. Гӯш мекунанд. То ҳозир ҳамон суруд душа байлна хондагӣ ҳа мегӯд. баъд аз вай чанд то суруд биромад, лекин ҳамон душа байлна хондагӣ биёред мегӯд. ё ки аз дигар давлатҳо ҳастанд шиносо, занг мезананд, мегӯянд ки клипата дидем. То ҳозира чанд сол шуд? Соли 2010 ё 11 буд. ин қадар сол гузашту, ман мегӯям чизи вазбин ҳама вақт вазбин будааст. баъзи сурудҳо ба шабу рӯз кор мекунем, шоир ба мефаҳмонем, сабт мекунем, меҳнат мекунем, ягон хел результат намебинем. шояд аз он ҷиҳат ки бо забони русӣ хонда шудааст, эҷод шудааст, маъруфияти бештар пайдо кард. Масалан шумо мегӯед ки дар Казан, дар Озарбойҷон, дар Русия бештар гӯш мекунанд. Шояд. Боз медонед ман чӣ фикр дорам? Ин сурудро зан сароидагӣ нест. Ва вақте ки ман чеҳраи нав кӣ будааст, шояд ҳаминашам мардум ба писанд омад. Дар бораи ин суруд фикрҳояшонро менависанд ку. Ягон хел фикри бад хондагӣ нестам. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Бале. Мардум халқ баҳо медиҳад ку мо ба. Хуб, Озода, идомаи кори шумо чӣ аст? Пас аз театр ман мебинам ки шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фаъол шудед. дирӯз як роликатонро дидам ки шумо хонаҳоро пок мекунед ва касе чӣ чизашро ҷустуҷӯ дорад дар паси камера. ҳамроҳи ҷиянчам Лайло мо як хостем вайн сабт кунем. Ин чизро ман бештар аввал мехостам сабт кунам, лекин ёнам ба якта одам набуд. Ин худам барем. ҳамто аз нигоҳ мефаҳмад ва фикрҳоямо тӯри мебиёд. Биёед хола якта сабт мекунем. Ягон идея ҳастми? Давай. Аз тӯй омадем? Ис набошад гуфтам дастури ман нашушта сабт кара гирем. Бисёр вақт намебарафтааст идея дар кор ва камтар тамбалӣ накардан дар кор. Рости гап намедонам мардум чӣ хел қабул кардан, қабул накардан. Инам як кайфият. охи ин ҷанги чиза бировардан дар кор. ҳунари будагия бояд, энергияи будагия, он қувваи будагия бояд куҷои харҷ кунад. Бале, сар режиссёрҳо таклиф накунанд. хай аку маҷбур худамо я авора карда мегардем. Лекин медонед Озода, оли коре ки шумо оғоз кардед, ин
мубрамтар аст назар ба театр, назар ба кино. Агар шумо дар ҳамин ҷода ба таври профессионалӣ корро пеш баред, чӣ хеле ки худатон гуфтед, тамбалӣ накунед, чун шумо чеҳра ҳастед, шабакаҳои иҷтимоии шумо хеле зуд рушд мекунад ва шумо аз ҳисоби таблиғу реклама метавонед ки хеле маблағи хуб ҳам кор кунед. ва дар фурсати хеле кӯтоҳ шумо метавонед ки як контенти бисёр хубу ҷолибро барои тамошобинон пешниҳод кунед. Инстаграм барои ман як авора. Подписчикои як аҷоиб дорам. Подписчик гӯм хафа нашаветон, подписчик унҷа ба якта шиноси худам навистааст ки подписчик гуфтан ба шарм намедорим. Ту мана медонӣ ман ким? Ҳама хел гап мезанад. баъд як хислати ганда дорам. Зудбовар, содда, раҳмдил. аз раҳмдилиам, аз зудбовариам, аз соддагиам бисёр кас ман истифода мебарад. ва вақте ки ҳамон одама рӯш ба китоба мепӯшед, вай одам аз шумо хафа мешавад. ҳамин хел характер дорам, дилам мемонад ку солҳо ман гап намезанам. ҳамин одатам намедонам, оё нағз, оё ганда. биёед озода дар бораи он суҳбат мекунем ки шумо дар зиндагӣ, дар ҳаёт рӯзе воқеае як фурсате шудааст ки шумо дигар тамом ҳаёт ба сари шумо торик шуд ва дигар шумо гӯё тамоми ғами дунё ба сари шумо аст. буд ҳамин гуна ҳолатҳо ки шумо тамоман наметавонистед дигар зиндагӣ кунед? бале. баъд аз шавҳар карданам озода гум шуд. хабаратон бошад, вообще умуман эҷод накардам. сабаб ин буд ки ман метонистам эҷод карда. шавҳарам бастакор масалан, не кор мекунем гуфта метонистам, лекин ман то ҳатто телефонамро рус карда мемондам ки малол набиёд. келини нав, санъаткор, пага падару модарам ба нагӯянд ки эй санъаткор дия, келиния уддакара натонист. хуштомонам чизе ки гӯянд, ман ҳамашро иҷро мекардам. масалан чӣ, вақте ки ман рафтам, ман ба гуфтам ки соати фалон мехезӣ, ман инҷа територи ту, мо этаж буд дутта хона. аввал мерӯӣ, баъд полашро мешӯӣ, подъезд. ман ҳама корро кардагӣ, ман нагуфтагӣ ки ман санъаткор, ман ин хел, ман он хел. аз худам дониста ҳама коррое мекардам ки ман ҳам хел шинам 5 дақиқа худамро нороҳат ҳис мекардам ки ҳозир ягон гап нашавад. ҳамин хел дар батнам кӯдак пайдо шуд. хай зиндагӣ ба пастию баландӣ мешавад, ҷанг мешавад, ғурбат мешавад. ин чизои ман ҳамаша медонед чӣ хел қабул кардагӣ, бояд ҳамин хел шавад. шавҳар кардӣ, ҳамин хел. ман дигар оилаи дидагӣ неку, якум бор шавҳар кардагӣ. агар ман опитам калон мебуд зиндагӣ ба ман, шояд дар батнамангӣ кӯдака эҳтиёт мекардам. ва ҳамин чиза ман худам ба ҳам қабул кардагӣ, реалистӣ. 7 моҳа шудем, узиба рафтем, кӯдака дилаш назадост гуфт. 4 та 5 та узиба модарам омада бурдан ки не, дурӯғ. ҳаққони ҳамихел гуфт. 8 март шабаш соати 1 шаб ман кӯдаки мурдаро таваллуд кардам. ва ин чиз барои ман, чӣ хел шумо 7 моҳ мебардоред, меҷумад, ҳис мекунед. як чизе ки буд ки ман худо гуфтам ки ман чӣ гуноҳ кардам. ягон хатогӣ накардам. масалан ҳастанд он келиное ки ҳозир 40 рӯз зиндагӣ намекунад.
барои чӣ гӯд хуштомона ман ба ихел гуфт ва ки шудааст ман ба ихел мегӯяд мебаравад. Ман дида омадосиам ҳаётам ба ҳамин зиндагим ба мана 9 сол мешад ман шавҳарам ки зиндагӣ мекунам. ҳамин хел шуд ки ҳамин бори вазбин сари ман ба фуромад, ман ҳичи нафорид. як муддат ман бурафтам аз Тоҷикистон. қариб 3-4 моҳ набудам. ин ҳамаш вақте ки ман набудам табобат гирифтам. сар намедонам дигар хел кор мекардагӣ шуд. ин чиза ман нақс қабул карда натонистам. яъне шумо фарзанди мурда таваллуд шудаи хешро яъне фаромӯш кардан наметавонистед? Не, ман ҳозирам шумо ба нақл карда пеши назарам ба чӣ хел ман писар буд духтар? духтарча буд. чӣ хел гаштагӣ, чӣ хел ҳолат, ҳамаш буд ин чиз. вақте ки ҳамин вақт ба ёнатон ба он одамое ки шумо қадр мекунеду дӯст медореду иззат мекунеду барои ҳамонҳо ҷонатонро фидо кардеду баднангӣ кӯда ки фикр накардед ёнатон ба набошадам бисёр як сахт мерасид. хай шукри худо ҳозир нағз мо ҳамин сахтиҳо ки ҳаст одам зина ба зина калон мешудед, мепухтед ва бисёр ҳамин келиное мебинам, духтаракои ёша мебинам, мегӯм бисёреш нақс қабул мекунад, баъзеш мегӯд мазза карда худам зиндагӣ мекунам, ин хел азоб чӣ дар кун. баъд зих мешам бисёреш ба ки хоҳӣ нахоҳӣ як гандами нағз меёнад ба шавҳарат бошад. баъзе хуштомонам хона ба набошанам зих мешам гӯед ки ҷошон холӣ мешад. одам вай мешудааст, ҳаёт ҳар чиз ба банда сабр кунад мебуридааст. ҳамин чиз ба ман зиндагӣ ба тан додам. ҳозир як фарзанд доред? бале. писарча. чӣ ном дорад? Дамир. ин Дамир ба Дамирбек Олимов ягон алоқамандӣ надорад? дорад. яъне шумо мухлис, Шерзодбек мухлис ва дӯсти Дамирбек буд? мо ҳамроҳи Дамир, худо раҳмати Дамирако, ҳамроҳ хондагӣ дар коллеҷи санъат. ҳамкурс будед шумо як ҷоя? Не, аммо як сол калон курс ба мехондану, лекин коллеҷи санъат ҳама хел ки кам ҳамаи мешиносед? бале, не, дарсамо якта ҷо ба мегузашт. аз сабаби ки ҳамон дарс ман баям дахлаш аст, шумо баям масалан дахлаш аст. ва Дамирако аз ҳамон ҷо як инсон буданд ки зиёнашон ҳеҷ ки ба намерасид, ҳамаи дилаша меёфтанд. мо суратомоам ёдам ба ҳаст. биёед ҳамин дар ҳамин вай гап занем. 5 феврал Дамирако ин хел шуда. 4 феврал ман прямой эфир кардам. 3 рӯз пеш аз 4 феврал ба шавҳарам сурат фурсонданд Дамиракои, гуфтанд ки бекор рафтетон, шумоҳона ёд карда. чӣ хел нағз буд ҳаминҷа мешидем. мо студиямо буд Чкалскда, хонаи як хонагӣ мо студия карда будем. бекор ҳамин хонаи вай кардед дия, бекор рафтед дия Шерзод, кай мебетон биромда бетон, ман шумона ёд кардам. шавҳарам ҳамин гапа гуфтанд. баъд ино кор мерафтам. 4 феврал ман прямой эфир кардам. бовар кунед то бевақта прямой эфир кардам. дар он ҷо Гулбаҳорбуча Ғафорова прямой эфир ба дар омадан суҳбатҳо кардем. и Дамирҷони ман ҳамин бесарамҷон шуд. доду бачаи ором, сипасият ором, бесарамҷон, хоб намерад, ҳамин як вай ман ин чиза эҳсос накардам. соат 2 шуд, 2 шаб, хоб намебарад ани ман, ҳамаи ором хобондам, ҷияном ҳамҷо ба биё гуфтам хеста блинчик бепазам. блинчик пухтам. соат 7 шуд, шавҳарам омадам. шикамашонро сер кардам. акнун сарама мемонам, хоб мерам. гуфтам телефонама ҳамун беззвучник карда хо рафтам. соатҳои 11:30 ё 12 аз хоб бедор шуда телефона бинам. телефон кафидагӣ. ман ҳама вақт телефон ягон бисёр смс шавад, аввал ани модарама мегӯшам.
дар омадаму ҳамин модарама смсшона кушода ҳам хондаму бовар накардам. ҳама смсҳои галасавоё ҳамаша кушодам, дасту почкам ларзид, иное бедор кардам, ино манам ту карахт. Тамом, мо тамом шудем. Ман бовар мекунед ми худама муллоҳо бихонондам унҷаба. гӯш, сар маҳкам шудагӣ, анима давлияни сар ба задагӣ, ҳами хел гуфтан акнун духтурои унҷа. як ҳолато шуд, як одамо занг задан ба ман, санъаткорои худамо, ки як гапо задан, ки вай гапоя ман гуфта наметавонам. ва вақте ки ман Тоҷикистон омадаму рост якум пеши падару модарашон рафтам, зиёрат кардам. баъд киноҳои дурӯғро дар телевизионҳо аз тарафи санъаткорои худамо, ки ба ман занг зада дар бораи он одамо чӣ хел гап задан, дидам чӣ дар кор халқа фиреб додан. вақте ҳамон субҳ файзи саҳар дар телевизиони Канин барномаи ман буд ва дар инстаграми Ғолибҷон Юсупов боз яке аз чеҳраи санъати муосири тоҷик мебинам, ки дар сторисашон худованд раҳмат кунад гуфта Дамирбекро мондаам. ба Ғолибҷон Юсупов зуд навиштам, ки чӣ гап шудааст. дертар ҷавоб доданд ва зуд занг задам ба Азимако Аҳроров ва гуфтанд, ки ҳоло мо дар морг ҳастем бо Парвезбек, воқеан ҳам хеле воқеа фалокат шудагӣ аст. аввалин маротиба дар телевизион ба таври мустақим хабара мо хондем, баъдан суҳбати аввалин бо оҳангсозҳои Дамирбек, Суҳроб, аз ҷумла бо Суҳроб суҳбат кардем ва ӯ гуфт, ки мехостанд, ки суруди навашонро ба аукс монанду аз идора кардани нақлиёт баромада натавонистанд. хулас аз ин воқеа чанд сол гузашта, ки имрӯз мо эҳсос мекунем, ки Дамирбек намерасад ба санъати мо. медонед, ман фикр намекунам он кас гузашта. ман фикр мекунам, ки дигар ягон сурудашона, сураташона ҳамто дида наметавонам. бинед ҳатман эҳсос мешавад. ҳатман як духтарам ба чӣ хемешам, Дамиракобам хемешам. ман ранги дигаро натонистам барои халқ. чӣ хел ки ҳамон инстаграм ба подписчикон мана медонад, ки ва чӣ будани мана. воҳима я нағз намебинам. он чӣ ки манба ҳаст, ҳозир шумо дидосед, манин дили манба ҳаст, забонам ба. ман шумо ба инҷа ба дигар забон кити дигар барои шумо мана нағз диданатон хел кора карда наметавонам. ва мана феълам биромад. сахт хафа шудам. ина Акмал Восидиам манба гуфт ин гапа, ки ман гуфтам Акмалҷон, ягон рӯз мешаду ман интервюм ба ҳамин гапа гуфта мегузарам, ки сӯистифода накунанд. вай одам нест. бисёр гапу короштагӣ халқ намедонад. халқа фиреб кардан дар кор не, чунки халқ мо ба ҳам обрӯ метиҳад, хоҳад таги замин мекунад. як рӯз не як рӯз хонди ҳамон сурудашами биромада гира кардӣ, рафта кинои дурӯғ сабт кардӣ, ҳамон пеши қабраш буд. масалан халқ ахмақ неку, халқ гап мезанад. ман шунидосем, ки чӣ хел чӣ кор карос. ман бисёр санъаткорро дар назар надорам. лелакшумор, лелакам пур намешавад ман агар вай одама номуша буд. инсон виҷдонаш ман инҷа ба ҳавола шуданаш дар кор. озода, мо дар бораи хеле масъалаҳои зиёд гуфтем. масъалаҳои зиёд гуфтем ва имрӯз ман эҳсос мекунам, ки шумо фарзанди нав интизор ҳастед. Дамирбек писар аст, духтар фаҳмидед, нафаҳмидед? Наметонам. Намедонед? Не. Оли майда. Хабара бекор. Сюрприз кунам гуфта будам. Хай илоҳим гапатона гирифтам. Худованд умри дарозаш, чоришкели будаш кити дастам багирам. Ин барои ман бахт. албатта бо тавлид шудани кӯдаки нав ҳатман мо боз як хабари дигар дар телевизион нашр мекунем. дӯстони азиз, мо дар ҳамин
ҷо барномаро ба анҷом мерасонем, бароятон тансиҳати хонаводӣ тамоно мекунем. озода ба шумо сипос ки даъвати моро рад накардед, омадед барномаи фурсати гапро. воқеан дар фурсаташ бисёр чизҳое гуфтед ки бояд мегуфтед. барои шоду равшан гап заданатон ва ҳар чизе ки дар қалбатон ҳаст гуфтанатон сипос мегӯям ки пинҳон накардед, гуфтед ва минбаъд барои корҳои эҷодиятон муваффақиятҳо тамоно мекунем. ташаккури зиёд барои таклифатон, барои эҳтиром карда мана ҷиғз дегто. раҳмат. дӯстони азиз, барномаҳои телевизиони танинро интизор бошед, пайгирӣ кунед. мо бароятон беҳтарин қиссаҳо, беҳтарин хабарҳо ва аз ҳама муҳим беҳтарин барномаҳоро пешниҳод мекунем.